дастаро истиқбол мегирем. нахуст ба суруди миллии ҷумҳурии тоҷикистон гӯш меандозем ва баъдан боз гузориши мустақими худро регартадас низ оғоз шавад. садои шакетовар баланд мешавад ва ба мин тартиб дастаи шаҳри душанбе аз маркази майдон бозиро оғоз. дастаи регартадас тӯп ҳанӯзам дар ихтиёри бозигарони дастаи меҳмон аст. партоб иҷро карда мешавад ва дар ҳамин фурсат акнун атсам бисёрам хуб фурсат пайдо мешавад барои бозигарони дастаи регартадас, аммо инҷо муваффақ мебад. бутубанд бозигарони дастаи клуби марказии варзиши артиш тавсия канори чап ҳуҷуми дастаро андозӣ карда мешавад. зарба аз ҳамин масофа иҷро карда шуд, аммо зарба талашои навбатӣ аз ҷониби бозигарони дастаи клуби марказии варзиши артиш. исломбек бутуба зарбаро иҷро мекунад ва инҷо акнун партоб иҷро карда шуд. фурсат низ аст ва акнун инҷо муваффақ намешаванд бозигарони дастаи регартадас, махсусан талашои навбатӣ аз ҷониби бозигарони дастаи клуби марказии варзиши артиш. тавсия канори чап ҳуҷуми дастаро андозӣ карда мешавад. бинӣ мутаваҷҷеҳ мешавем партоб ба дохили ҷаримагоҳ ирсол карда шуд. муҳаммад иқбол зуд бозигарони дастаи клуби марказии варзиши артиш мавқеи худро дар майдон иваз карда эсрон имконият пайдо мешавад барои бозигарони дастаи клуби марказии варзиши артиш. зарба ва гол. ҳисобро мекушояд дӯстони азиз аз сайти дастаи клуби марказии варзиши артиш Франсуа Янигуе, нафаре ки имрӯз дар майдон зуд мавқеи худро иваз мекард. пас аз оне ки тӯбро аз дарвоза гирифтанд бозигарони дастаи регартадас фаул мешаванд. имконият пайдо мешавад акнун барои металлургчиёни шаҳри турсунзода. имконият ҳаст. нозим бобоҷонов акнун пайдо мешавад барои бозигарони дастаи регартадас. ҳоло ҳам фурсат ҳаст. имконият баҳри иҷроиши зарба аз ҳамин масофа зарба иҷро карда мешавад ва принс кобла метавонад ки ин зарбаро баргардонад. азбек айтуф бо сурати баланд тӯбро гирифта ба самти пеш ҳаракат мекунад. азбек вориди ҷаримагоҳ шуд. пас медиҳад ба самти нозим бобоҷонов. тӯбро акнун аз каптен канори чап партоб ба дохили ҷаримагоҳ ва инҷо бисёрам хуб акинде белон атсам бобоҷонов. имконият пайдо мешавад барои бозигарони дастаи шаҳри турсунзода. дастаи клуби марказии варзиши артиш партоб иҷро карда шуд аз ҷониби вайсиддин сафаров ва такам бисёрам хуб ҳуҷуми дастаи регар. зарба аз ҳамин масофа иҷро карда мешавад ва гол. фаридун давлатов бисёрам як голи зеборо ба самар мерасонад. дӯстони азиз аз ҳайати дастаи регартадас дасто мутаваҷҷеҳ мешавем. тағйирот дида намешавад дар ҳайати ҳарду даста. аз ҳайати дастаи ҳоло имконият пайдо мешавад инҷо барои бозигарони дастаи регартадас ва ҳисоб 2-1 мешавад. дар оғози нимаи дуюми охирӣ ба задани гол даст меёбанд бозигарони дастаи регартадас ва нозим бобоҷонов капитани даста муаллифи гол мешавад. дӯстони азиз талашои навбатӣ зарба аз ҳамин масофа иҷро карда мешавад ва мебинем ки акнун фаридун давлатов фаридун пас медиҳад. имконият барои бозигарони дастаи регартадас. зарба иҷро карда шуд. як фурсати дигар ва чӣ имконияте буд ки инҷо истифода бурда натавонистанд. партоб иҷро карда шуд. фурсат низ аст барои бозигарони дастаи клуби марказии варзиши артиш ва инҷо талашои навбатӣ аз ҷониби бозигарони дастаи регартадас. фурсат пайдо мешавад. имконият аст. атсам зарбаи ӯ ва акнун инҷо принс кобла ҳуҷуми дастаи регартадас тавсия канори чапи майдон. имконият пайдо мешавад барои сурхпӯшо. партоб иҷро карда шуд. фурсат низ ҳаст, аммо довари канори байрақчаи худро боло бардошт. давлатов бо сурати баланд пеш ҳаракат мекунад. фаридун азизбек айтуф вориди ҷаримагоҳ мешавад. пас медиҳад азизбек. имконият ҳаст ва инҷо амирҷон акнун муваффақ намешавад. тӯб дар ихтиёри бозигарони дастаи регартадас аст. ҳуҷуми дастаро андозӣ карда мешавад. пас ба хати ҳамла имконият низ пайдо мешавад. фурсат ҳаст. бер мутаваҷҷеҳ мешавем. имконият барои иҷроиши зарба ва акнун инҷо фурсат пайдо мешавад барои бозигарони дастаи регартадас. имконияти дигарборо ҳаст. ва чӣ дар ҳам бар ҳаме таваҷҷеҳ мешавем ба ҳамин фурсате ки доранд бозигарони дастаи клуби марказии варзиши артиш. вайсиддин партоби ба дохили ҷаримагоҳ. як фурсати дигар пайдо мешавад ва бартараф мекунанд акнун бозигарони дастаи регартадас. пас ба канори рости майдон шерзод пас медиҳад. фурсат низ аст. зарба аз ҳамин масофа иҷро карда шуд. клуби марказии варзиши артиш партоб ба дохили ҷаримагоҳ. зарба бо усули қайчӣ клуби марказии варзиши артиш ва баъдан боз
پنجیف یک نفر رو میگذارد، فرصت برای بازیگران رسیدگی کرده است. پس نیز میدهد آزادبek پنجیف، امکانیت است، ضربه و گل. اما داوری کنور بیرقچه خود را بالا میبردارد دوستان عزیز و شرطیش. تلاش‌های نوبتی از جانب ارتشیو. جانبک با توپ است، پرتابیو بعد داخل جریمه‌گاه فرصت نیست، از ضربه با سر اجرا کرده میشود و تکم ساورین لگراند در روزه شهر ترسون درخواسته استند که یک گل دیگر زننده نقطه نهایی را در حساب بازی امروز گذارند. حالا فرصت پیدا میشود، ضربه اجرا کرده شد، یک ضربه دیگر و چگونه از این فرصت استفاده برده نمیتوانند. سورم خوب بازی میکنند اینجا سرخپوشا. بابوجانوف پاس میدهد، یک فرصت دیگر پیدا میشود، امکانیت بهره اجرایش ضربه، بازیگزار بسیار هم زربو و اینجا باز هم زد. و به همین ترتیب دوستان عزیز بختیار کامل و صدای شیخ خود را از انجام بازی دستای کلوب مرکزی ورزش ارتش و ریگارتاداز بلند میکند. ریگارتاداز غلبه چهارمش را در موسم سال به قید گرفت. کلوب مرکزی ورزش ارتش باخت دوم را به قید میگیرد و به همین ترتیب دستای شهر ترسون در شماره امتیازش را به 18 عدد میرساند.